ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастем. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. ба ҳамаи шумо рӯзи пурбаракатро хоҳонам. раҳмат ки бо мо ҳастен, моро дастгирӣ мекунен. дастгирии шумо ин пешравии канали мо мебошад. дӯстони азиз, имрӯза навори мо сар мешавад инанами хеле берун. дӯстони азиз, ман ФМС омада истам. дар раҳ бо ин нағмачаҳоро дидам, хостам каме навор кунам. ман ФМС барои присяга қабул кардан омадам. дӯстони азиз, ай рӯзи шавҳарам омадагӣ ҳоли ман диета накардам. ина ай ҳамин рӯз эътиборан диетама сар кардам. бисёр саволҳо дар бораи диета буд. шумо чӣ хеле карда диета кардаистен ки хишру хароб шидем? рости гап, ман строги диета кардам. яъне як рӯзда як бор мехӯрдам. соати 2-3 рӯзда мехӯрдам ва бегаҳ дига ягон чӣ намехӯрдам. ина ҳози акун ҳаракат карда як рӯзда 2 бор мехӯрам. рӯзи шавҳарам омадагӣ як гала пухтупаз карда будам. бо шавҳарам ай тоҷикистон барои мара ширинӣ оварда буданд ва ёра хӯрдам. ҳамара буд кардам. ина акнун бо диетара сар мекунем. ози ман ҳамаша хушрӯ мефаҳмонам духтарои азиз, касоне ки диета карданиян, ҳам хеле карда диета кунен. имрӯз бо ҳамроҳи шумо як намуд салат тайёр мекунем. дӯстони азиз, дар инҷа боша ман биринҷа дар об ҷӯшондам. дар инҷа бо кукуруза медозем, 3 дона тухм ва камтарак крабовая палочка, майонез, укроп ва намак. вақти саҳарӣ барвақт ман айхов мехезам, 2 бокал оби ҷӯшак мехӯрам. 2 бокал бокали ман хеле калона кай. баъд соатҳои 10 ё ин ки 11 завтрак мекунам. завтракда чӣ мехӯрам? завтракда бисёр вақт ман тухми овпаз мехӯрам. имрӯз ина дар инҷа чӣ хеле ки дидаистем, ман салат тайёр кардаистам. вақт бегаҳ монда қурутоб тайёр кардам. рости гап ман хӯрдам, барое ки диетаи ман пагаи дигашта сар кардагем. ин видео 2 рӯз пешай. бо 24-умда ман эндокринолог рафта будам. эндокринолог даромадам. ҳамаи вазъиятро фаҳмондам. гуфтам хеле гуфтам кӯдакам 2 моҳа бод ғалтид. баъд ҳамаи анализҳои пештарама дидан, гуфтанд ки ин кӯдак ай сабаби ин касали ғалтагӣ нест, барое ки ҳамаи гормонот ҷошта буд, ҳамаш нормаш қатӣ буд. агар меган ҳози фикри агар ҳомиладор шиданӣ бошӣ, бо ҳамаи анализота ай сар мегузарем. баъд врач мада чандта направление барои анализпорӣ, барои ӯзӣ, як гала чӣ нависта направление навист додакма ва гирифтам поён регистратура фуромадам. регистратурада гуфтанд ки ай моҳи апрел биё, барое ки ҳози духтуро отпуска рафтагиянд. барои ҳамин
намедонам агар шава мерам, нашава агар хай мебинем. барое ки ман мехоҳам моҳи апрелда уже кор бубурам, барое ки фарзандакомо оварданам дар корай. мо мардуми тоҷик ана авқотҳои ғавз хӯрда омӯхта шудагем, мисол хамирӣ бисёр мехӯрем. ана ҳози шавҳарам омадан ҳеҷ ҳамин диета карда натониста истам. барои иноха авқотҳои ба мазза мекунем, бо хай дилмон мекаша, бо камкам мехӯрем. барои ҳамин беҳад барои мо тоҷико диета кардан қиин аст. ин фатирои очаи ман ай Тоҷикистонроӣ кардан, ай бозор харидан. беҳад ҳамин фатири номиай дар кони бодом. барои ҳамин ира гирифта мондагӣ будам барои қурутов кардан. ҳамин қурутов кардана ёд нагирифтам. фикр мекунам ки қурутов кардан наметонам. рости гап қурутова уқа нағзам намебинем. на ман, на шавҳарам. ҳамин фатира дидам, лекин ҳавасам кард, омода кардам. бай хеле авқотора мебинем мо тоҷико диетаям аёд мебуроя. инако қурутова хӯрдем, сер кардем, диетара сар кардем. ҳар рӯз хидма фан мекардам, ина имрӯз ин авқот намехӯрам, ай пага сар мекунам, ина пага душанбе ҳай, ина эхелай хидма фан мекардам, некин қурутова хӯрдам, аниқ хестам сариш диета кардам. деҷа боша қурутои моам тайёр шид. касоне ки хӯрда истанд шумо да иштиёи таом, модам ҳамчунин. дӯстони азиз, агар ягон саволу дархостҳоятон бошад, дӯстони азиз, ҳатман дар комментария нависен. ман комментариятонам мехонам ва дар видеои оянда ҳатман ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. افتادی از بحری خوشی زندگانی رفتی به ما شدی بشی طبیب افتادی ای دادری جون آبی غریبی شورای بازای کی غمی زنده جدایی زورای نبود بر نوا ساز دلی ما به تو بازای کی دوتا رو تاری منو جورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم